Салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони Автобохтар. Умедворам соз ҳастен, хуб ҳастен, саломат ҳастен бародаро. Бародари азиз, аввал лайка мезанем, баъд видеоро то охириша тамошо мекунем. Ин видео беҳтарин наворай. Сидан ҳам ҳаста, астраҷи ҳам ҳаста бародари азиз. Чӣ мошини махлай дар комментария менависем. Рӯзои якшанбе иншоалло Худо розӣ боша, видеои мошини заказкагии шуморо пешниҳод мекунем. Ташаккур ки бо мо ҳастед, ин қадар расигӣ мекунед. Бародари азиз, баъди ҳамин навор компания акаи Муҳиддин мондагим. Касоне ки ягон камбудӣ доранд, номераи ватсап шадаракон мондагим, ай граница праница медорем, муроҷиат мекунем, ай канали мо боз скидка мешавад. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстони ман, тамошои хубро таманно дорем, ҳатман лайка бизанед. Дӯстони азиз, барои гузаштани граница ман ширкати Муҳиддинро ба шумо тавсия метавон. Маҳрама дар ин рақамҳо занг занем, шуморо соҳу саломат бурда аввалаш Худо, охираш Худо граница мебаранд, меоранд. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед, дар ҷое бошед набошед, Худованд ёру мададгортон ғарибо. Дуо мекунем ки кисаотон пури пул ба болои сари фарзандотонро биёед. Зинда бошед. Салом алейкум братано. Ина ширкат акай Муҳиддин ба ин мошин граница рафтем. Соҳ саломат 100%, ай ҳама ҷо 100% гузаштем. Ина омадем худи дуруни Москвада. Ина боз бачаҳо ҳастанд, хай гав мезананд ки чӣ хел рафтем, чӣ хел омадем. Биё бобо ҳоҷи, чӣ хел рафтӣ омадӣ? Шукр алҳамдулиллоҳ, нағз рафтем омадем. Мошини нав, мошини ҷип қати рафтем. Комфорт, комфорт, комфорт ҳама 100%. Ами дари ҳавлинтон мебара? Сумшам нағз, 7,5 ҳазор. Ина дидӣ братано, ина ими қати ай ҳама дари хонатон мебаратон. Ина биё ку бобои ҳоҷи, ягон сухани дига ку. Бобои ҳоҷи, чӣ хел рафтӣ? Нағз рафтем, нағз омадем, ҳамаш нағза, милисошам нағзан, ҳамаш 100%. Ҳамаш 100%? Хай, ну тадага шо уҷода истодагиай. Инем хелиан дига, ҳамаш тен 100%. Ина фуро омада рафтаистан, иҷа мо 100%. Хай, кадоме ки маъхуш боша, занг зана. Ширкат акай Муҳиддин ҳамеша 24 соат дар хизмат ай. Хай, паноҳтон ба Худо. Сидам валло, сол 97 сол, сушвош газ бензин. 93? Не, солаш 97. 97 ҳамин. Не, ҳуҷҷат дора гуфтӣ, ҳа? Ҳуҷҷат дора як сола. Боз дар шаҳрнавора гирам. Скотчота фурӯшаш ба номи на. Селекшн, селекшн. Дарои пеш электропакет, коробка механик. 175 ҳазор пробег гашта. Консани дора, ҳа? Барои ки луки надора. Аслан кор мекунад. Сиданои тоза бародаро. Дарои ахибиш ручной, селно ахибиш ду пазгалони. Тоза ка бародаро. Ай даст шад. Инам атош бародаро. Комфорт ки меша бобо. Мерседес. Чӣ дора? Нарх шакаҷон? 50,000. 50,000 алиши дора? Алиши ҳам мешавад. Мешавад? Мотор масалан мехӯрам? Вообще вагоне. Номера табу ака. 918 918 28 28 65 55 65 55 919 санг мезанем бародаро. Дӯстони азиз, пеш айнавор саркарда як компанияи хуба ба шумо тавсия метавонам, Грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистона бор мебаранд, ай пеши бозори Садовол, Лубнино ҳам территория бародаро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бухтар, Ёвон, Абдураҳмон Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, Қизиқалла, Левакан, Кушониён, Вахш, Гаралчи, Калхозобод, Қумсангӣ, Қабодиён, шаҳри Туз ва дигар шаҳрноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурдан мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, хичо мераванд, бора ай дастон мегиранд. Нархиш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило завес мекунад. 6 та номерои мондагиам ин номерои имо, Вайбер, Ватсап дорад. 2 та номери Тоҷикистон шам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ка Бахтиёр ва Баҳромай бо кафола ва гарантия ташкилотӣ бортона мебаранд. Бе ягон ташвиш дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар ай худаш бигиред. Ситам бародаро, солаш 97 сол, 1.6 мотор, газ бензин сӯшвориш. Нархша 50,000 мега бародаро. Дар номери 93 429 65 65 занг мезанем. Конкретӣ муомила мекунем. Кам сарак чиштиага бародаро, соб кушмардага кам кам мезанем. Ма худам съёмка карданда чашко пашко ягон туш валид набуд. Задний камера дора, кор намекунад, ё телевизор надора конам. Чордаҳ сиклопайда мешуд, шунаи сена ақиб подгалон дора. Коробкаш механика бародаро. Шихолиб занг мезанем ва кам кати муомила мекунем бародари азиз. Дастгирия фаромӯш намекунем, ҳатман лайка мезанем. Асаҷи бародар, соли 2003 сол, 1.6 мотор, сӯшвориш, газ бензин, уҷа тайновка 8 моҳи бародаро. Боз дар шаҳр навор мегирем. Шакидам задний камераш кор мекунад бародаро. Запаска дора бародаро. Сели ақиб се галони. Варид пари надора. 2003. Скош 4 та заводской ба номер нав. Дар ақиб сиклофайдон шучиноя бародаро. 3 галони гуфтем. Дисплейш кор мекунад ака? Мониторш кор мекунад? Монитор. Даро пеш электропакет, контрол, коробка механик. 216,000 пробег гаштага. Дисплей дора. Консонер ака? Консонер кор мекунад. Капот ҳуяй. Тош бародаро, газ евро 4. Таға. Файро камура. Ма хабиама чики. Бачка, ма чанд даст дорам ишем хаб. Газ евро 4. Эй, расходи чӣ хеле ака? Расходи чӣ хеле ака ҷон? Матом масалан мехӯрам? Нархаш ака ҷон? 60 000. Алиши дора? Алиши ҳам мешавад. Номери телефон ака? 429 65 65. 93 429 65 65. Занг мезанам дору. Рафтагар кам савдо мешавад. Алиши ҳам дора. Астаҷи бамдаро соли 99 сол як шаш мотор сӯшвориш газ бензин муҷад надора бардаро кансане кор мекунад заводской краска ихча надора занаш наворо бигирам скор чорта заводской Дара пеш электропакет бардаро коробкаш механик дисплей дора 310 000 праве гаштага. Дар ахибаш ушуной. Селем ахибаш сепазганомни. Ака задни камераш кор мекунад? Задни камераш кор мекунад. Запаска дора бардару. Чойник ҳам дора. Бардару лайк бизанед. Тош бародаро гази простой. Э тағар аз ходи чӣ хеле ай? Аз ходуш. Матом масала мехӯрам? Нарх шака? 43 та алиши дора? Намешава? Карола. Номери телефон ака? 880 885 37. Занг мезанам бародаро, ина ҳафтага кам савдо мешавад. Алиши тухи Карола. Занг бизанед, якам каси муомила.